салом бинандагони хабартиҷӣ. Тоҷикистон аз Русия дархости интиқоли 20,000 муҳоҷирро дарёфт кард ва ҳоло Русия омода аст, ки аз Тоҷикистон 20,000 муҳоҷирро қабул кунад. мо шумо чӣ хеле ки медонем 170 нафар омода буданд моҳи гузашта ва 200 нафари дигар имшабу рӯз мепаранд аз Тоҷикистон. Дар соҳаи сохтмон Русия мегӯяд тариқи 10,000 нафар танҳо ба шаҳри Краснодар лозим аст. 10,000 муҳоҷирон дар стройка. дархости Русия ҳозир ҳамин аст, ки ҳамин шаби рӯз душанбе Москав гуфтугӯ карданд ва онҳо Москав гуфт мо як одами инфексионистро мефиристем ба Тоҷикистон, онро равон мекунанд. ҳамин шабу рӯз бояд парад ӯ дар самолёт и рафта мебинад, ки дар душанбе дар Тоҷикистон чӣ гап аст. Касалӣ кам шуда истодааст ё ҳаст ё нест. ҳаминро ҳукумати Русия бояд донад ва онҳо агар донанд, ки дар Тоҷикистон фаҳманд, ки кам шудагӣ касалӣ ё ки нест, онҳо ҳатман фарёд мекунанд. асосан кордиҳандагоне ки муҳоҷират мекунанд, ки бо муҳоҷирони мо та замони пандемия кор мекарданд, онҳо мегӯянд ҳозир ба мо мебиёянд муҳоҷирон 2 ҳафта меистанд, баъди 2 ҳафта корро сард мекунанд ва 10,000 дигар муҳоҷирон метавонанд ба Москав ба ҳар шаҳрҳои Россия паҳн шаванд. дӯстони азиз, хеле наздик омада истодааст ва иншоалло мо шумо ҳама боварӣ дорем, ки касалӣ гум мешавад ва моҳи май июн бояд кушояд границаро ва ҳамаи муҳоҷирон бояд биён кор кунанд. Москав низ барои кор дар соҳаи ҳоҷагии манзилҳо коммуналии 1,500 нафар дархост кардагӣ. 1,500 нафар оиди ҳамин моҳ бояд биёянд. ҳамин моҳ тариқи 2,000 нафар мебиёянд аз Тоҷикистон. ҳамин хеле ки бошад, дӯстони азиз, ҳатман дар комментария нависед фикри худро. Ягон хабаре шунидед, онро ҳам метавонед нависед дар комментария. ман ба шумо ҷавоб хоҳам дод. дар ҳамин ҳол пештар котиби раиси ҷумҳурии Русия Дмитрий Песков изҳор дошт, ки ҳукумат имконияти ифтитоҳии марзҳоро барои муҳоҷирони меҳнатӣ баррасӣ дорад. фаҳмидед, дӯстони азиз, онҳо гуфтанианд, ки мо мекушоем. дар ҳақиқат ҳозир дасти корӣ намерасад дар бисёр шаҳрҳои Россия. барои ҳамон, дӯстони азиз, чамодонҳоро тайёр кунед, сумкаҳоятонро тайёр кунед, ба наздикӣ мепаред.